Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Як бародар саргузашти худро нақл кардааст. Бисёр ибратомез аст. Мегӯяд, таҳсилро тамом кардам ва дар ҷустуҷӯи вазифа будам. Дар хона бо падарам зиндагӣ мекардам. Падарам ҳамеша манро насиҳат мекард. агар чароғи хонаро фаромӯш мекардам ки хомӯш кунам, ё ин ки обро фаромӯш мекардам ки банд кунам, манро танбиҳ мекард, насиҳат мекард. Мегуфт: писарам, обро исроф накун, чароғро исроф накун. дар ҳар кори хатое ки мекардам манро танбиҳ мекард. хаста шуда будам аз насиҳатҳо ва танбиҳоти падарам. то замоне ки падарам бистарӣ шуд, яъне бемор шуд. боз ҳам дар хатоҳои кӯчак ва бузург манро танбиҳ мекард, насиҳат мекард. то рӯзе ки соҳиби вазифа шудам. он рӯзро мунтазир будам. рӯзеро ки маош мегирам ва хонаро тарк мекунам ва аз танбиҳоти падарам халос мешавам. саҳар хистам, беҳтарин либосҳоро пӯшидам ва хостам аз хона берун шавам. ногаҳон дастеро ҳис кардам дар китифам ва пушт назар кардам, падарам буд. падарам ба тарафи ман назар мекард, лабханд мекард. дар чеҳрааш беморӣ назар меомад, хастагӣ намоён мешуд. бароям гуфт: писарам, ин миқдор пулро бигир ва имрӯз мехоҳам бисёр эҳтиёт кунӣ. аз худ боварӣ дошта бошӣ. дар қиболи саволҳое ки ба ту медиҳанд мутмаин бошӣ, тардид надошта бошӣ. насиҳати падарамро гӯё қабул кардам. вале аз дарун бо худ мегуфтам: падарам ин рӯз ҳам манро танҳо намегузорад. ба ҳоли худ намезорад ки хушҳол бошам. ба тарафи ширкат равон шудам. ба ширкат расидам. назди дарвоза ҳеҷ касе набуд. дохили ширкат шудам. обро дидам ки равон аст. яъне як шахсе фаромӯш карда буд ки обро банд кунад. дар ҳол насиҳати падарам ба ёдам омад. обро банд кардам ки исроф нашавад. дарунтар рафтам. дидам боғча пур аз об аст. насиҳати падарам дар ёдам буд. обе ки дар боғча бефоида мерафт, обро бартараф кардам. даруни бинои ширкат шудам. дидам чароғҳои ҳамаи ҷо бефоида равшан буд. дарҳол чароғҳоро хомӯш кардам ва ба ҳуҷрае ки мардум ҷамъ шуда буданд барои вазифа даромадам. мардуми зиёде ҷамъ шуда буданд. ҳама дар интизор буданд ки даъват шаванд. ман ҳам номи худро дар ҳамон навбат навистам ва нишастам. ба либосҳои мардум назар мекардам. мардум бо либосҳои қимат омада буданд. баъзе дигаре бо шаҳодатҳое ки дар ҷомеа хонда буданд дар дастҳошон буд. бисёр фахр мекардам. ба худам назар мекардам, ба дигарон назар мекардам. ман мегуфтам: ман дар ин ҷо дар кор қабул намешавам, яъне ба ман вазифа намедиҳанд. ҳар касеро ки номашро мегирифтанд, медаромад, тез аз он ҷо мебаромад, яъне қабул намешуд. бо худ гуфтам: пеш аз ин ки шарманда шавам ва манро дар ин вазифа қабул накунанд, ман худам бояд ки аз ин ҷо равам. аз ҷоям хистам. ногаҳон овозеро шунидам ки номи манро мегирифт. даромадам ба ҷои мудири ширкат. дар назди мудири ширкат ду нафари дигар ҳам нишаста буданд. ба ман назар мекарданд ва лабханд мекарданд. тааҷҷуб кардам, фикр кардам, аз ман масхара мекунанд, аз либосҳоям масхара мекунанд. насиҳати падарам дар ёдам омад ки аз худ боварӣ дошта бошам, мутмаин бошам. онҳо аз ман савол накарданд ва имтиҳон ҳам напурсиданд, имтиҳон ҳам нагирифтанд ва ба ман гуфтанд:
фардо ба кор биё, ба вазифа биё. гуфтам аз ман ҳеҷ саволе накардед. гуфтанд имтиҳони мо амалӣ буд, яъне он обҳо ва он чароғҳое ки мо равшан карда будем имтиҳон буд. мехостем бибинем ки аҳамият медиҳад, ки дар ҷои вазифааш аҳамият медиҳад, исроф намекунад. имрӯз мо дидем ки дар ин вазифа бояд ту кор кунӣ, яъне ин вазифа ҷои туст. бисёр хушҳол шудам, корро фаромӯш кардам, вазифаро фаромӯш кардам. дар назди чашмонам падарам назар меомад ва бисёр хоҳиш доштам ки тезтар ба назди падарам биравам ва пойҳо ва дастҳои падарамро бибусам. акнун қадри падарро фаҳмидам ки падар манро чӣ қадар насиҳат мекард, чӣ қадар манро падар барои хушбахтиам таълим медод. вақте ба назди хона расидам, дидам хешовандон ва ҳамсояҳонам назди хона ҷамъ шуда буданд. ҳама гирья мекарданд, зиқ буданд. пас фаҳмидам ки дигар ҳама тамом шудааст. бисёр хостам ки як бори дигар овози падарамро бишунавам, як бори дигар падар манро насиҳат кунад, вале дигар дер шуда буд. чаро падарамро пеш аз ин ҳис накардам? чӣ тавр ман суханони падарамро пеш аз ин ҳис накардам? насиҳатҳои падарамро пеш аз ин нафаҳмидам? падаре ки барои ман дарвозаи хушбахтӣ буд, вале падар дигар аз ин дунё риҳлат кард.